за 10 тысяч рублей. Никита Журавель, трусливо сидя в кустах, сжигал Коран на фоне Волгоградской соборной мечети. О том, чем обернется его задержание и где будет проходить расследование, он наверняка и не догадывается. در تلگرامش همش هست بدون تلگرام دا برای که ممکن است موندن بدون تلگرام دا подписаться کنین هم در این کانال هم در تلگرام بدون شیر بچه‌ها تماشاش کنین подписаться کنین همه خیلی بخپین که برادر عزیز بفهمه که за каждый поступок должен отвечать каждому поступку то что میدونین بچه کتاب مقدس ما را ریلیگی ما دا باید هیچ کلیزید نکنه ما که هیچ کس لیزید نمیکنیم که соборной мечети. О том, чем обернется его задержание. алейкум бародари азиз умедворим ки хуб ҳастен соғ саломат ҳастен саломи худро ба ҳар як бародар хоҳар модар падар мерасонам алои рабулиззат киҷое ки бошен сарбаланд ва хонаобод бошен нигаҳ кунинда бародари азиз аз аблошка шумо диден яъне ки маълум нест ки дар чӣ масъала гап мезанем коми огоҳ боша яъне ки огоҳ аст коме ки огоҳ нест вале хабардор нашидай ма посилка телеграм да мемонам бародари азиз ба хотире ки дар навори ютуб ишон наметан чӣ хел ҳамин бадбахти хонасӯхтаи оқи падари валадизнора чӣ хел задестанаш яъне ки приветствовать кан дар кор ин хел бародароира ки яъне ки сари рай ҳамин хел чизора даравида мегиранд ин бадбахти худозада китоби қуръони китоби муқаддаси худмона яъне ки месӯзона алло баракат шуда ик додарак и пацанак бачаи рамзан кадиров будастае чиқа маълумот дар ма қадар ҳастед мо қариш мегӯм ки парвардигор айида ҷавонмардаш куна айида мардиша зиёд куна худованд ҳар ҷое ки боша соғ саломат боша нигаҳ куненда ин бадбахтои ҳаромои валадизинора иёра аллоҳ лаънат кардагиае о бадбахти худозада яъне ки мо ба дини шумо кор надорем ба чизи шумо надорем барои чӣ дар ми чизи мо кор мегирем барои чӣ китоби қуръони муқаддаси моро шумо месӯзонед аллоҳ хора залил куна шуморо бародарои азиз навори моро паҳн кунен е мусалмонои рӯи дунё ма ку ба урусӣ нахостум гап занам барое ки аксариятат бо душмон мекунӣ бира урусиро ёд бигӣ бира итака бира утака но алҳамдулилло ки ба худмона метонем гап зада не ки аксариятатам хеле кунковен барои ҳам қадар намегӯтон барои ҳам қадар бародарои азиз аз шумо хоҳиш мекунем ки навори моро паҳн кунен ва ба дигарон бирасанд ки ин хел мардакоан ин хел ҷавонмардоани алҳамдулилло ки ҳастанд алло баракатшон мута худованд дусту почаи бадбахта қоҳ куна иншоалло ки баран як 10 сол бишнонанаш худозадаи беэмона алло лаънатиш куна дигар чӣ бугум бародари азиз дигар чӣ гуфтан ман намедонам ин наҷасои палидо бидан ай вақтш бидан ин то ҳозирам ҳастанд ман намедонам ё балноян ман намедонам ёра аллоҳ лаънат куна яъне ки мо ҳаққи надорем лаънат кунемшон не ки мегӯм ки аллоҳ лаънат куна инҳоро барои ин шахсиятҳое ҳастанд ки дар ҳаёт ҳаромзодаҳанд оқи падаранд о бадбахт корат нагирифтанд ба дини ба муқаддаси мо ба китоби мо чӣ кор дорӣ аллоҳ хора залилит куна иншоалло ки янам хел ҷавонмардо шуморо хокто намебезанд худо нигаҳбон то боша бародари азиз навора паҳн кунед